ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони сомонаи мо арзон теҷикӣ, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, апаву хоҳаро, акаву додаро, амакиву тағоюу холаву амма ҳама каса хушомадед. Дӯстони азиз, навори имрӯза хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе шидагианд бо нархи арзон ва дастрас. Квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд ва хонаҳои заминиам ҳастанд. Шербачаҳо хулоса дӯстони азиз, навора бо диққат ногузаронда то охириша тамошо кунед. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки квартира, мошин, ягон техника, аппарат барои реклама кардан ёки фурӯхтан дошта бошед, марҳамат дар ватсаби ман 911 32 43 44 суратҳоша қатъи маълумотҳои пурраш дар ватсап партоед. Иншоалло ки реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. ҳазор рамати калом барои дастгиритон, лайк, комментария, дар канал подписатсия кунед. Зиндаву сарбаланд бошед. Ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшии ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, тарафи бозори Ховарон. масоҳати заминаш 57 сотиқ заминай. 57 сотиқ замин, 4 дар хона, калидори калон. Хулоса нарша 900 000 сомониш мега. Оби свет ҳастай. об яъне ки светиш постоянӣ ҳастай, обиш соатакӣ меояд саҳару бега. хоб дӯстон, гирду атрофи хона маҳкам, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд ва дар наздикияш мактабу магазину больница ҳастай. нархи хонара 900 000 сомониш мега. марҳамат дар рақамҳоро экранамда ватсапшон ва рақамҳои дастиҷон метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе 102 микрорайон, яъне ки якта хонаи барак сохтагиай дар 1 сотиқ замин. хулоса дӯстони азиз, кухниям дорад. нарша 193 000 сомониш мега. камтарак саводо дорад. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 38 22 24 80 қадим метавонед занг бизанед. лайкҳоро бизанед, шерона дар канал подписатсия кунед. аз куҷое ки хона ё ки замин дар кортон бошад, дар комментария бинависед. аз рӯи комментарияи шумо ҳаракат мекунем хона ё ки замин ба шуморо ба навор мегирем. дӯстони азиз, боз ҳастаи хонаи фурӯшӣ, хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. маҳаллаша маълум кардагӣ нестай. кадомида ки маъқултон шида бошад ремонти хона, метавонед занг бизанед. 6 дар хона ҳастай, дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. нархи хонара дӯстони азиз 460 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 007 07 78 23 қадим метавонед занг бизанед ва маълумоти муфассалтарашро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, эълони дигариамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Чимтепа ва деҳаи Дарёобод. хона дӯстон дуошӯния ҳастай, гирду атрофаш маҳкам, 4 дар хона дорад ва дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. гуфтагия ки хона ҳозираштам, яъне ки камтар ремонтталабай, ҳоли будкардагӣ нестем, хай дар сурат худаш маълумай. нархи хонара 590 000 сомониш мега. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Фирдавсӣ хонаи дуошӯна гирифтанӣ бошед, дар рақамҳоро экранамда 901 71 16 55 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, мегузарем ба панҷумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, яъне ки хонаҳо барак ҳастанд. дӯстони азиз, 4 дар хона мебошад.
дар 2 сотиқ замин сохта шудааст. Гирду атрофаш маҳкам оби свет ҳастай нархша дидестен дӯстон. нархи хонара 350 000 сомониш мега. гуфтааги ки илтимос харидорҳои аниқ илтимос занг мезанед. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 212 82 89 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо занг мезанед. дӯстони азиз, инаи рақамҳои ватсаи мо ҳастанд. кадоме ки агар хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки мошинои фурӯшӣ, хона, замин, ягон техника аппарат, хулоса любое чиз доред, дар ватсаи мо партоед суратоша қатъи маълумотош. иншоалло ки дар навори оянда реклама карда фурӯхта медиҳем. 911 32 43 44 24 соат кор мекунад. метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, ина марҳамат боз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ. хоб дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Пахтакор мебошад. условияш ҳамаш беҳтаринай. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳамаш ҷудо ҷудо ҳастанд. хона наздика ба поликлиникаи мактаб. хусусан поликлиника ҳастай, мактаб ҳастай, заправка, маршруткаҳои 45 ва 56 мегзарад ба назди хонара. ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакор, наздики мактаби рақами 128. 3 дар хона мебошад. дар 2 сотиқ замин сохта шудааст. нархи хонара 490 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, марҳамат кунед, метавонед дар рақамҳои рекламда дар тамос бароед. дӯстони азиз, ина марҳамат боз хонаи заминӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гранзавод, яъне ки поёни корвонда мебошад. хона 3 дар хона ҳастай, дар 3 сотиқ замин сохта шудааст ва гуфтааги ки оби светаш пастай, яъне ҳастай, мушкилӣ нестай. гирду атрофаш маҳкам, дар наздикияш мактабу магазину больницаву ҳамин хеле чизо ҳастай. нархи хонара дӯстони азиз 470 000 сомониш мега. биё хонара аз пеш бибин, маъқулш ки кади, иншоалло ки боз арзон мешавад. марҳамат дӯстон, метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба эълони квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. хоб бо диққат гӯш кунед, лайкҳоро ба хотири миннатҳои Насим Тиҷе бизанед. шароинар дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Сино, дар маҳаллаи Зарафшон. дихонага дар 10 ошёна мебошад. масоҳати хона 52 квадратни метрай. ва дӯстони азиз, нархи хонара 550 000 сомониш мега. марҳамат, касоне ки аз ноҳияи Сино, аз тарафҳои Зарафшон хона, яъне ки квартира гуфтагӣ бидин, бо нархи 550 000 сомонӣ 111 18 00 55 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи арзонакак аз шаҳри Душанбе. дар шаҳри Душанбе ҳастай. дӯстон, ноҳияи Сино, яъне ки доми Мастер Ок ҳастай. дихонага дар 7 ошёна мебошад. масоҳати хона 42 квадратни метрай. дихонага дар 7 этаж. нархи хонара дӯстони азиз 315 000 сомониш мега. ина марҳамат, дихонага бо нархи 315 000 сомонӣ. 38 81 75 82 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, боз ҳастаи квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Зарафшон. дихонага масоҳати хона 64 квадратни метрай. ва гуфтагие ки хона дар 8 ошёна ҳастай.
нархша 440 000 сомониш мега. Ина марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Сино, яъне ки квартираи арзон гуфтагӣ бинед, квартираи фурӯшӣ духонага, масоҳати хона 64 квадратни метрай. Рақамҳо барои тамос 889 17 90 90 қадим метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, инак 11-ҳумин эълони мо квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар тарафҳои Ибразем, дар Тоҷирон. Духонага, масоҳати хона 50 квадратни метрай ва квартира гуфтагӣ ки дар 7-ум ошёна ҳастай. Нархи хонара дӯстони азиз 535 000 сомониш мега, боз муомила камтарак дорад. Рақамҳо барои тамос 005 33 43 61 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба эълони навбатиямон ба 12-умин хонаи фурӯшӣ. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои фабрика, дар наздики коллеҷи тиббӣ. дӯстони азиз, сехонага бо нархи духонага ҳастай. Марҳамат срошна гуфтагӣ успед кунед. Сехонага дӯстон 60 квадратни метрай дар 4-ум ошёна мебошад. Дар 4-ум ошёна қарор дорад. нархша ҷои қазиқӣ, ҷои сумгириш 490 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 905 915 01 24 74 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ сехонага дар 1-ум ошёна дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. хонара бо диққат дӯстони азиз тамошо кунед. маъқул кишид. ина марҳамат сехонага 80 квадратни метрай дар 1-ум ошёна. нархша дӯстон 550 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона марҳамат дар рақамҳои рекламда метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтар шумо аз худи соҳиба шумо пурсон шавед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. дастгири шумо пешраи мост. худованд нигаҳбонтон бошад.